Ишқи шидим бефара. Е, ҳоли ман дӯст надоштам, и ай ишқи шидим бефара. Ҷонум, ман дӯст будорам, ганда дӯст медорам. Сахти бад дӯст медорам. Ба чӣ кор мекунӣ та? Хата дор намекашӣ охе? Фараҳноз, чӣ гуфтанем? Ҳақиқата мегӯм. Дӯстат намедорам. Лекин мада ганда маъқулӣ. Ишқи сахттарин, медонӣ, ай маъқул шидан сар мешавад. Ҳоли шу нака. Та духтари ёши, орзу ният дорӣ, мисол. Ман камтара кор дорам. Корома буд мекунам, ту камтар ждать мекунӣ, вақт соаташ меояд. Ин авора бояд ман барвақттар мекунам, не ки як фикрда омадам, ин авора бояд кунам. Намехоҳам ягон кас татра бутам. Окей? Фикр кун. Маъқул. Куҷо? Бародарҷон, ҳамин Фараҳноза ман нашинохтуму, лекин одами ошиқ ҳис мекунад, а? Ҳамин ҳофизаҳо, чӣ ба шумо якм саҳна меоен, хуш шурӯъ мешен. Ҳамин духтари тоҷик хушрӯай, хуш шурӯъ мешен. Баъд оста оста рафта қошотон ина хеле шида мемонад. Лавотон ина хеле шида мемонад. Мӯи саротон ина хеле шида мемонад. Охир да медонед, чӣ хеле шида мемонад? Э, Фараҳноз, тихта чӣ кор кардӣ, ҷонам? А худат хушрӯӣ ку, ҷонам? Наки корота, бас ку, ҷонҷон. Касе тида ҳамин советҳоро мета, ҳамин хел ки хита, ӯ дӯсти ту нестай. Ман ҳақ дорум гап заданда, дӯстут медорам. Бас ки корота, ҷонҷон, майла бихӯрам та, ҷон.